Салом алейкум. Ман Алифер Шарипов, адвокат. Имрӯз оиди камкардани андозаи алимент ва ё талаби даъво дар бораи зиёд кардани андозаи алимент гуфта мегузарем. Дар ҳолати тағйир ёфтани шароити зиндагии алиментсупоранда тибқи талаботи моддаи 120 Кодекси Оилаи Ҷумҳурии Торисton дар ҳолати тағйир ёфтани вазъияти моддии иҷтимоии алиментдиҳанда суд метавонад андозаи алиментро кам кунад ё алиментсупорандаро пурра озод кунад. Дар ин ҷо яъне ки муайян карда мешавад ки дар ҳолати шахс ҷойи кори доимӣ дошт ё даромаде доштанд, аз замине доштанд, боғе доштанд, молҳои шохдори калона ё ки майъдае доштанд ки бо кадом сабабе аз ҳамин сарчашмаҳои даромад аз даст рафт, яъне ки дар ягон ҳолатҳои фавқулодда ё ки аз ба қарз муфлис шуданд. Ҳамин ҳолатҳо бинобар ҳамин шахс ҳуқуқ дорад талаби даъво дар бораи кам кардани андозаи алимент барои таъминоти фарзандашон муроҷиат кунад ё ки шароити зиндагии алиментгиранда ситонанда хуб мешавад, ҷойи кори доимӣ пайдо мекунад. Ҳамин ҳолатҳо аз он далолат мекунад ки шаҳрванде ки алимент месупорад, яъне ки даромадаш камтар аз ситонанда мебошад. Бинобар ҳамин шаҳрванд дар ин ҳолат ҳам ҳуқуқ дорад муроҷиат кунад ба суд, тасдиқ кунад бо далелҳо тибқи талаботи моддаи 58 Кодекси Оилаи Ҷумҳурии Торисton шаҳрванд вазифа дорад ки ваҷҳҳои худро дар талаби даъвош исбот намояд. Дар ҳолати иҷро накардани ӯҳдадории худ барои исбот кардани ваҷҳҳои худ агар исбот карда натавонад, суд метавонад аризаи талаби даъворо рад кунад. Бинобар ҳамин ҳолат аст. Оиди зиёд кардани алимент ҳам чунин мебошад дар ҳолати ситонанда муайян намояд ки шаҳрванд бо яъне ки алиментдиҳанда шароити зиндагиаш тағйир ёфтааст, хуб шудааст, яъне ки боғе ба вуҷуд овардааст ё хоҷагӣ ташкил кардааст ё ки ба ҷойи кори доимӣ ёфтааст ё ки ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шудааст. Ҳамин ҳолатҳо далолат медиҳад ки шароити зиндагии яъне ки алиментсупоранда хуб шудааст. Инчунин дар ҳолати боло рафтани нарху навои орзуқа ки ин ҳолатро маълумотномаи бозор ҳам тавзиҳ мекунад. Дар масъалаи дарчии мо яъне ки практикаи мо ин ҳолатҳо фаъолияти кори мо ин ҳолатҳо бисёр истифода бурда мешавад. Маънеи маълумотнома бозор гирифта мешавад, бозорҳои марказӣ. Дар он ҷо яъне қайд карда мешавад ки нархи орзуқа қимат шудааст, либоси фарзанд қимат шудааст ё ки маълумотнома мактаб ки пеш алиментгиранда фарзандошон ба мактаб намерафтанд, айни ҳол мисол мактаб хонанд. Ҳамаи ҳолатҳо аз ҳам далолат медиҳад ки яъне ки зарурат барои зиёдтар кардани алимент ба вуҷуд пайдо шудааст. Бинобар ҳамин талаби даъво, аризаи даъвоӣ ба суди ҷойи истиқомати доимии ҷавобгар муроҷиат карда метавонад. Тибқи талаботи моддаи 31 Кодекси Мурофиаи Мадании Ҷумҳурии Торисton дар ҳолате ки бори аввал агар алимент ситонда шавад, дар он ҷо роёндани алимент аст, шаҳрванд ҳуқуқ дорад талаби даъворо дар ҷойи истиқомати худаш ҳам пешниҳод кунад, яъне ки даъво кунад ё ки метавонад ҷойи истиқомати ҷавобгар ҳам низ ин ҳуқуқро дорад. Ягон саволҳо бошад, метавонед ба мо равон кунед ё ки бо тариқи телефонӣ занг занед, ватсап занг занед ё ки нависед. Мо кӯшиш мекунем посух диҳем.
хонобод бошед.